вазни ҷамъи 100 кг дар ҷудо дар бозиҳои олимпӣ охирин умед барои ба даст овардани медал дар ин ришта барои мунтахаби мо ба ҳисоб мерафт. дар ин вазн кишвари моро Темур Раҳимов муаррифӣ кард. дар натиҷаи қуръакашии вазни ҷамъи 100 кг якбора чанд муддаёни асосии пирӯзӣ дар як тараф бо Темур Раҳимов қарор гирифтанд, аз ҷумла Теди Ринер, нобиғаи зиндаи ҷудо, чемпиони ҷаҳон Гурам Тушишвили аз Гурҷистон ва Тамерлан Башаев аз дастаи Кумитаи Олимпии Россия. дар рақобати аввали худ Темур зидди варзишгар аз Куба Энди Гранда ба татами баромад. Темур дар вақти асосии рақобат бо гирифтани як вазари рақиби худро мағлуб намуда ба даври навбатӣ баромад. рақиби Темур дар даври ҳаштякниҳоӣ чемпиони ҷаҳон ва чемпиони Аврупо Гурам Тушишвили гурҷӣ гардид. Темур Раҳимов дар рӯи татами бо ҳунарнамоӣ аз рақиби номдори худ ягон камие надошт. ҳатто дар яке аз ҳолатҳо Темур дар партер хуб мубориза бурда рақибро дар замин фишор овард, аммо сонияҳои зарурӣ аз ин мавқеъ рақибро нигоҳ дошта натавонист. дар идома Тушишвили як вазари гирифт. Темур маҷбур шуд дар сонияҳои боқимонда ҳисобро баробар кунад. бештар ба ҳуҷум мегузашт ва аз ин ҳолат Гурам истифода бурда бо усули сеоенаге дар охирин лаҳзаи рақобат вазари дуюми худро гирифт. Темур дар баробари рақиби номдор гӯштии баробар нишон дод, арзанда мубориза бурд, аммо имрӯз ситораҳо нахостанд ки паҳлавони тоҷик ба марҳилаи навбатӣ гузарад. бояд қайд кард ки дар ин вазн Гурам Тушишвили ба финал баромад, дар рақобати ниҳоӣ аз Крпалеки чехиягӣ шикаст хӯрд. яъне Темур аз дасти барандаи медали нуқраи бозиҳои олимпии Токио мағлуб гардид. Темур Раҳимов ба Олимпиада баҳри зафару парчамбардорӣ ва муаррифии номи тоҷик ҳамчун мардуми паҳлавонпарвару майдонзеби ҷудо омада буд. орзуяш медали олимпӣ буду халос. ҳамагон аз ӯ умеди медал доштанд ва ҳатто парчамбардори Тоҷикистон зимни кушодашавии бозиҳои олимпӣ маҳз Темур Раҳимов интихоб гардида буд ва танҳо ду хатои кӯчак орзуи ба даст овардани медалро дар дил ботил карданд. ва вақте ки орзу дар дил мемирад, мард мегиряд. дар маҷмӯъ ин рӯзи рақобатҳои ҷудо пур аз эҳсосоту лаҳзаҳои ғайричашмдошт буд. дар даври чаҳорякниҳоии мусобиқа муддаии асосии пирӯзӣ дар вазни ҷамъи 100 кг Теди Ринер аз Тамерлан Башаев, ки феълан дар радабандии ҷаҳонӣ дар зинаи аввали ин вазн меистад, шикаст хӯрд. боварӣ касе намеомад. Теди мағлуб гардид. дар фаҳмиши зиёда аз одамон номи Ринер ва калимаи бохтро дар як ҷумла истифода бурдан номумкин аст, аммо бозиҳои олимпӣ нишон доданд ки ҳеҷ чиз абадӣ нест. Я еще ничего не выиграл. Увидимся потом. Удачи! лаҳзаи дигари ҷонкоҳ дар ин рӯз гиряҳои бонуи Португалия Рошел Нуньес буд, ки пас аз бохт дар даври ҳаштякниҳоӣ ашки шашқатор мерезонд. алами бохти варзишгарро танҳо худи варзишгар мефаҳмаду халос. медали Расул Боқиев дар Олимпиадаи соли 2008 ягона медали олимпӣ дар риштаи ҷудо барои кишварамон боқӣ мемонад. Темур Раҳимов баромади ҷолиб нишон дод, аммо аз дасти 2 карат қаҳрамони Аврупо ва 1 карат қаҳрамони ҷаҳон ҷудокори гурҷӣ Гурам Тушишвили мағлуб гардид. бовари комил дорем ки ғалабаҳои калон моро дар пешанд. меҳрувари кишвар Сайнурдин Амиршоӣ, Парвиз Нуриён аз шаҳри Токио махсус барои барномаи иттилоотии хабар.